Ассалому алейкум дӯстони азиз, шумо қарор доред дар канали Душанбе Сити. Хоб, нафароне ки бори аввалан дар канали мо хоҳиш мекунем ки обуна шаванд, лайк монед дӯстон. Нафароне ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе ё ки дар дигар шаҳрҳои Тоҷикистон дорен дӯстон, дар WhatsApp мо метавонед сурат роӣ кунед ё ин ки дӯстон дар номерои поёнбуда муроҷиат кунед, ҳатман барои реклама кардан муроҷиат кунед, кӯмак мерасонем дӯстон. خب خونه نوبتی دوستان، خونه نوبتی ما در ناحیه فردوسی لبی راه داریم دوستان، لبی دریا پارا کلخوز رسیا طرف موست سلطان کبیر طرف налоги فردوسی پایین‌تر میشه دوستان. انا همین خونه فروشی است برای автосалон BMW. انا همین بنا از دوستان از پلی بناور میگیریم دومی 10 etaجка خانه در نهم آشنا قرار دارد. ана нӯҳум мошина балконе ки мебинем угловой мақсад ҳарфи гевори полни балкон аст. ана мо хона аст дӯстон, аз ин тараф рӯи дарё, аз ин тараф тиреза дорад дӯстон. ҳозир дар омада полни маълумоти пурашро ба навор мегирем дӯстон. то охири видеоро тамошо кунем, маълумотша метиҳем, номерои соҳиби мулка мемонем дар поёни экран дӯстон. хоб дӯстони азиз, ана нӯҳум ошёна ростаки лифт хонаи фурӯшӣ ана ҳамин аст дӯстон. дар як этаж 5 дар хона 5 квартира мебошад. хонаи фурӯшӣ аз тарафи дасти чап аз лифт дӯстон. озин ба даруни хона дар омада полни навор мегирем, маълумоти пураи хонаро нишон медиҳем дӯстон. خب گفتیم که 73 کвадрат دوستان. خانه در نهم ошина قرار دارد. دو در خانه полни خانه همش полаш ламина دوستان. راست که دوستان یک خانه می شود. دو خانه کلان کلان با ремонташ. خانه رو نو ремонт کردن، مقصد ремонташ تازه. отопление هست همه خانه دا. یک перегородка دیگه مقصد чизи чораш меистад. ин балконе ки мебинед дӯстон, ҳарфи гевори мақсад бари хонаовори ам хеле то хурдаги балкони дрозай. озин хеле ба навор мегирем, ба усу бу нишон метавонед нигоҳ кунед дӯстон. ам хеле то охир шамера балкони кушода. бари тиреза қатъи аз тарафи сини дарё вид, аз тарафи бари дом. دوستان یکم خانه و اینجا یک کلیدوری دیگر سات اینجا حجت خانه و دوشوی حجت خانه کلان پایین کافه دروازه دروازه توزه است مقصد و دوشوی دوستان. خب اینجا خانه دوستان، از طرف دست چپ کухня обои отопление кафе خیلی هم کلان است. تریزاچه از бари бино ана BMW дӯстон, автосалони BMW. ҳозир аз берун бо навор мегирем. хоб аз тарафи дасти рост дӯстон як зали калони дигар дуюмги хона. кресла диван меистад, телевизор мақсад ҳама чизояш месад дӯстон. ана ҳамон балконе ки дидем дӯстон, то ана ҳаминҷо омадагиам мақсад аз бари тиреза аз бар то у хонара ҳамон балкони дароз рафтагиам. озин бар омада нишон медиҳем, ба тарафи берунам ба навор мегирем. то охира рафтагия дӯстон. ина BMW
автосалон. Ҳамаи хонае ки ба навор гирифтем дӯстон. Ва лаби дарё. Ана аз инҷо мебинем. Сайр роҳ дастбино. хоб дӯстон, ҳамаи хонаро ба навор гирифтем. Як бор дигар маълумоти пуррашо медиҳем ки хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи 40 солагии Ғалаба, дом 10 ошиёна, хона дар 9 ошиёна қарор дорад дӯстон. ду дар хона 73 квадрат, отоплени, домдоми кирпични аст дӯстон. ҳар як комната, кухня ҳама ҷош отоплени дорад. хоб ба чизе чораш фурӯхта мешавад. нархи ин хона дӯстон 550 000 сомон бо муомила дорад дӯстон. номерҳо барои тамос 31 44 56 57. ватсап ҳаст дар ин номерҳо, метавонед дар ватсап муроҷиат кунед. нафароне ки хонаи фурӯшӣ доред, дар номерҳои поёнда муроҷиат кунед. ҳатман барои реклама кӯмак мерасонем дӯстон. нафароне ки бори аввалин дар канали мо, хоҳиш мекунем ки обуна шавед, лайк монед, дастгирӣ кунед дӯстон. хоб, раҳмати калон барои диққат.